салом алейкум бародаро, салом ҳама подписчикои Автолайфда. Марамат мошини фурӯшӣ срочна BMW X5 солуш 2008 объёми 3 диққати бензин. бози ҳама ҷо шах шума навор мегирем, тамошо мекунем. Састаниш ҳам зура. нархш бародарҷону 90 000 сомония. бо харидори конкрет набошад, я мисол муомила мешавад бо мошин дастурош нафурӯша. нек састаниш ҳам хушвака. як салон шам бинем. ҳама навоташ қоидави кор мекунад. вале кам дора. як хафмон бинем. номеро ака ҳаст, касои дар кор аст, занг бизанед, айноми Автолайф бо барои шуморо арзон мекунад.